ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Ана ин трибулусу 3 дар 1 барои хунукзадагӣ барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риши мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед. варзишгари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов хабар дод ки моҳи оянда ба ӯ муҳориба медиҳанд. оиди ин чиз? худи варзишгар дар саҳифаи иҷтимоии худ шаби гузашта хабар дод. иншааллоҳ охири моҳи июл рақобат ваъда карданд. рӯзҳои наздик маълум мешавад. дар ҳақ мон дуо кунед, навиштааст Наимов. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов охирон муҳорибаи худро рӯзи 17 сентябри соли гузашта зидди Андреас Понсе гузаронида дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, аллакай рӯзи 25 июн турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар он мо шуморо муҳорибаҳои беҳтарин интизор аст. муҳорибаи асосии турнир муҳориба дар вазни сабук байни Арманд Царукян ва Матеуш Гамрод мешавад. а дуюм муҳорибаи асосии турнир боша дар вазни нимёна байни Шавқат Раҳмонов ва Нил Мегни мешавад. ҳамчунин дар ин турнир муҳориба дар вазни 61 кг байни Умар Нурмагомедов ва Нед Менис ва боз як муҳорибаи дигар дар вазни 61 кг байни Сергей Морозов ва Раулян Пайва хоҳад шуд. турнир шаби 25 ба 26 июн баргузор мегардад. кай ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад, мо навор карда ба шумо маълумоти пурра медиҳем. топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Шавқат Раҳмонов ба Ҳамза Чимаев маслиҳат дод ки фахр зиёд кардан дар кор нест. ҳамза таъриф мекард ки ӯ зарба сар намедиҳад ва ба ӯ ягон кас зарба зада наметонад. аммо баъд рақиби сатҳи хуб Гилберт Бёрнс баромад ва нишон дод ки любой одам зарба сар дода метавонад. барои ҳамин худро таъриф кардан дар кор нест. ман аз Чимаев наметарсам. шояд ки ягон вақт мо вомехӯрем ва муҳорибаи хуб ва зебо нишон медиҳем. а ҳозирашта боша ба ӯ барор мехоҳам ва бигзор ки омода шава. ман аз ҳама рақиби ҷиддӣ дар ҳаёти ӯ мешавам, гуфтааст Раҳмонов. шаби гузашта якбора якчанд сомонаҳои хабарии варзишии хориҷӣ дар коркард будани муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачев хабар доданд. аз рӯи ин хабарҳо муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 281 дар Абу-Даби баргузор гардад. албатта ки дӯстон, ин хабари расмӣ нест, аммо чӣ хеле ки медонем, бешамол барги дарахт намеҷунбад. худи Ислам боша баъди баромадани ин хабар дар саҳифаи иҷтимоии худ навишт ки ба монанди шумо нишаста хабарҳои хубро интизорам. дӯстон, аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки Ислам Махачев низ шартномаи ин муҳорибаро интизор аст ва ба фикри шумо дӯстон, агар ки ин муҳориба баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонад, фикр ақидоатонро нависен, ҳатман дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.